Салом, бинандагони азиз. Чун маъмул дар ҳамин соат барномаи Ахбори Озодист тақдими шумо. Имрӯз 21 октябр мавзӯъҳои зеринро ба баррасӣ хоҳем гирифт. Дар ҳоле ки мақомдорони Русия ҳамарӯза дар бораи боздошти муҳоҷирони беҳуҷҷат гузориш медиҳанд, додситонии Тоҷикистону Русия дар Душанбе дар масъалаи ҳамкориҳо созишнома ба имзо расонданд. Сафарҳои намоишии блогерони хориҷӣ ба Тоҷикистон ҳаёти мардуми оддиро мушкил намудааст. Мо уна ташвиқ мекунем, ки мо ҳам дига ҷузви мухотаби он шавем, ҷузви пайгардҳои блоги он шавем. Ва ба дунболи он дар бораи талошҳои роҳандозии харгӯшпарварӣ дар вилояти Хатлон гузориш медиҳем. Маҳаллӣ боз созай тари касал пасал, дору, укол пукол ама дидагӣ нестам. Ва мо шурӯъ мекунем аз паёми муфтии Тоҷикистон, ки хостори даст кашидан аз холкӯбии бадан ва тағйир додани шакли лаб ё бо ибораи дигар ботокс шудааст. Саид Мукаррам Абдулқодирзода дар суханронияш, ки навори онро Шӯрои уламо нашр намудааст, калон кардани лаб тавассути сӯзандору ва холкӯбӣ намудани баданро маҳкум кард. Ё он ҷавон барои чӣ лабҳояшо бурта кардааст, намедонам, бо сӯзандору кимчиву лабҳо, яъне даҳшатнок кардааст худро. Пайравӣ аз ким ки? О, куҷо меравӣ ту бо ин лабҳоят? Фардо дар қабр намеғинҷӣ? Онҷо пурсиш доранд. Ҳатто ҳоло бибинед, холзаниву он чӣ мегӯянд, он нақшу нигоре, ки дар дасту дар бадан ҳаром аст. Муфтӣ аз мардум даъват кард, ки ба ҳусни худодод қаноат намоянд ва ба хотири мод онро тағйир надиҳанд. Зимнан, афзоиши таваҷҷӯҳ барои тағйир додани чеҳра бо истифода аз роҳҳои беҷарроҳӣ бозори ба истилоҳ косметологҳоро дар Душанбе гарм кардааст. Ҳоло арзиши бузург кардани лаб аз 100 то 250 долларро ташкил медиҳад. Холкӯбии бадан асосан дар миёни варзишгарон ва овозхонони тоҷик ба мушоҳида мерасад. Дар ҳоле ки ниҳодҳои Русия тақрибан ҳамарӯза дар бораи баргузории рейдҳо ва боздошту ихроҷи муҳоҷирон аз ин кишвар ҳисобот медиҳанд, дар Душанбе додситонҳои кулли Тоҷикистону Русия созишнома дар бораи назорати муштараки муҳоҷиронро ба имзо расонданд. Пештар аз ин эълон шуда буд, ки Тоҷикистон дар Москав ду намояндагӣ, яке барои Вазорати корҳои дохилӣ ва дигаре Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолиро таъсис хоҳад дод. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Хиромон Бақозода. Нерӯҳои вижаи Горди Русия ё Росгвардия ҳамроҳ бо хадамоти амният ва полис дар Москав аз фаъолияти як шабакаи қонунигардонии муҳоҷирони беҳуҷҷат ҷилавгирӣ карданд. Дар ин бора хадамоти матбуоти Росгвардия рӯзи 21 октябр дар телеграм каналаш хабар дод. Ба қавли ин манбаъ, боздоштшудаҳо, ки кормандони ширкати сохтмонӣ ва оҷонсии кадрҳо будаанд, тариқи корхонаи қалбакии якрӯза ва бо истифода асноди сохта будубоши беш аз 3000 шаҳрванди хориҷиро дар Русия қонунӣ кардаанд. Дар ҷараёни кофтуков аз гумонбарон шартномаҳои қалбакии меҳнат, муҳри корхонаҳои сохта ва дигар далелҳо мусодира шудааст. Дар ҳамин ҳол, рӯзи 20 октябр дар Душанбе додситонҳои кулли Тоҷикистон ва Русия созишномаи назорати муштараки муҳоҷиратро имзо намуданд. Мулоқоти мазкур дар ҳошияи ҷаласаи 35-уми Шӯрои ҳамоҳангсози додситонҳои кулли давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил сурат гирифт. Созишномае, ки аз ҷониби Ҳабибулло Воҳидзода ва Александр Гутсан ба имзо расид, доираи ҳамкориҳои ду кишварро дар мубориза бо ҷинояткорӣ, бахусус дар масоили муҳоҷират, густариш медиҳад. Як банди алоҳидаи он ба ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирони меҳнатӣ ва оилаҳои онҳо бахшида шудааст. Ҳамчунин созишномаи муборизаи муштарак алайҳи муҳоҷирати ғайриқонунӣ, терроризм ва қочоқи маводи мухаддирро пешбинӣ намудааст. Созишномаи навбатӣ дар масъалаи муҳоҷират дар шароите ба имзо мерасад, ки ҳафтаи пеш Владимир Путин, президенти Русия, консепсияи сиёсати муҳоҷиратро барои 4 соли оянда тасдиқ намуд, ки шароити будубош дар ин кишварро сахттар мекунад. Ин дар ҳолест, ки фишору азияти муҳоҷирони тоҷик дар ин кишвар тақрибан 2 сол ба ин тараф бетанаффус идома дорад ва танҳо соли гузашта, ба гуфтаи мақомоти Тоҷикистон, беш аз 30 000 муҳоҷирро аз ин кишвар ихроҷ кардаанд. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Асҳоб Тамаев, блогери чечени табори Русия, ки бо ширкати ӯ дар Душанбе пойгаи мошинронӣ баргузор шуд, имрӯзҳо дар Тоҷикистон гаштугузор дорад. Маълум нест, сафари вай чанд рӯзи дигар давом хоҳад кард. Ҳамзамон гуфтугӯҳо дар бораи нороҳатие, ки дар пайи ташкили пойгаи вай барои сокинон эҷод гардид, кам нашудааст. Гузорише, ки ҳоло дар ин бора пешниҳоди шумо мешавад, дар асоси наворҳое таҳия гардидааст, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудаанд. Рӯзе ки роҳи Душанбе Чаноқро барои ташкили чорабинии Тамаев бастанд, Гулчеҳра Раҳимова ҳамроҳи писари маъюбаш аз Панҷакент барои табобат гирифтан ба пойтахт меомад. Вай дар минтақаи ҳушёрии дараи Варзоб дармонд. Намедонист, ки чаро роҳ баста аст. Асабонӣ ҳам шудам, аз мошин поён шудам. Ду се касро мепурсам, ҳатто ронандаҳо, ки ҳар рӯз дар ин роҳ ҳастанд, аз тарафи сабаб чӣ бошад, ки роҳро бастанд. Ва мо хеле интизорӣ кашидем, то имконе ки буд аз обу дору дигар чизҳо истифода бурдем, ки саёдам ба кӯмак кунем. Хулос, як вазъияти дар назари ман хеле тӯлонӣ буд. Ҳарчанд як соат зиёдтар онҷо мо дар будем, дар назари ман мисли як сол, чун модар ҳастам, азияти фарзандам барои ман хеле мушкил буд. Писари 26-солаи Гулчеҳра омоси мағзи сар дорад ва дасту пои росташ аз кор мондаанд. Ба гуфтаи Гулчеҳра, соате ки дар роҳ дармонданд, вазъи писараш бадтар шуд. Вай афзуд, агар медонист, ки роҳро мебанданд, он рӯз ба роҳ намебаромад. Пойгаи блогер Асҳоб Тамаев рӯзи 19 октябр дар канори шаҳри Душанбе баргузор шуд. Як қисми чорабинии дигар, ки ба хотири ин блогер ташкил шуда буд, дар ҳудуди кӯли Душанбе дар масири Душанбе Чаноқ сурат гирифт. Ба хотири ҳамин чорабинӣ роҳ баста шуд. Истиқбол аз Асҳоб Тамаев дар Душанбе ҳамоно идома дорад. Ӯро ба тарабхона ва мағозаҳо даъват ва меҳмондорӣ мекунанд. Даъвати Тамаев ба Тоҷикистон ба хотири ташкили пойга буд ё таблиғи имконоти сайёҳии кишвар ва молу хидматрасониҳо дар пойтахт. Омадани намедонам ки як блогери хориҷие, ки дигар мухотабош хеле зиёд ҳастанд, барои худи мардуми тоҷик аслан ҳичи. Мо уна ташвиқ мекунем, ки мо ҳам дига ҷузви мухотаби он шавем, ҷузви пайгардҳои блоги он шавем. Яъне ки барои худи Тоҷикистон, худи мардуми Тоҷикистон ҳамун шахсият ҳеҷ маъние надорад, чун мо то омадани он шояд ки ӯро нашиносем. Чанд ҷавоне ҳастанд, ки дар саҳифаҳои намедонам ки шабакаҳои иҷтимоӣ боре дидаанд ё намедонам ки пайравӣ мекунанд ё ки мебинанд ӯро, аммо барои аксари мардум аслан аз аҳамият холӣ аст, ҳеҷ маъние надорад. Мо бештар ӯро ташвиқ мекунем. Ҳоло то чӣ андоза вай ба ҷуз ҳамон спонсороне, ки ӯро овардаанд, аз онҳо ташаккур мекунад ва чанд ҷумлаи хубе дар бораи Тоҷикистон мегӯяд, ва ин чӣ резонанс дода метавонад барои рушди Тоҷикистон, барои пешрафти Тоҷикистон, инаш ҳам боз як саволи дигар алоҳида аст. Дар солҳои гузашта блогерон ва афроди шинохтаи дигари русиягӣ Гасан Гусейнов, Ислом Махачев ва Ҳабиб Нурмуҳаммадов ба Тоҷикистон омада буданд. Аз онҳо низ дар сатҳҳои гуногун истиқбол шуда буд. Зеваршо Муҳаммад мегӯяд, ки агар ҳадаф аз даъвати блогерон муаррифии зарфиятҳои сайёҳӣ ва иқтисодии Тоҷикистон аст, чаро танҳо афроде даъват мешаванд, ки дар паҳнои пасошӯравӣ маъруф ҳастанд ва бо забони русӣ суҳбат мекунанд? Дунё фаротар аз он ҷуғрофиёи Русия ҳаст, ки имкониятҳои бештару фарохтаре дорад. Ҳадди мисол ки забонҳои инглисӣ ва намедонам ки ҳатто ҳамон забони форсии худамон, ҳамон забони форсиро чаро ки ташвиқ намекунем, ки он қадар иттилоъу намедонам ки имкониятҳое ки барои ҷавонони бо забони форсӣ медиҳад, ба ҳеҷ андоза забони русӣ дода наметавонад. Агар ки ҳадафи шумо муаррифии Тоҷикистон бошад, пас аз ҳамин доираи забони русӣ берун шавед. Дар доираи забони русӣ мо ҳар қадаре ки нахоҳем, он худаш ташвиқу тарғиб мешавад. Яъне ки мухотаби русӣ моро ба ҳар роҳи мо дорем. Гулчеҳра Раҳимова, ки ҳамроҳи писари бемораш дар роҳ дармон, мегӯяд, ки ҷудо аз азияти сокинон, таблиғи пойгаи мошинҳо номақбул аст. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Ҳоло меравем ба ҷануби Тоҷикистон. Мақомот дар вилояти Хатлон чанд сол ба ин тараф талош доранд харгӯшпарвариро дар ин ҷо ривоҷ бидиҳанд. Бо ҳамин ҳадаф барномаҳои махсус ҳам қабул шудаву ҳамчунин созмонҳои гуногун ба оилаҳои камбизоат ин нави ҷонварро тақсим карда буданд. Аммо бо ин вуҷуд то ҳанӯз пайдо кардани гӯшти харгӯш, ки барои даво ба бемориҳои гуногун тавсия дода мешавад, дар бозору тарабхонаҳои Хатлон осон нест. Маҳмудҷон Раҳматзода дар ҳамин бора гузориш дорад, ки ҳамроҳ тамошо мекунем. Ҷурахон Шарипов аз кӯдакӣ ба парвариши харгӯш машғул аст. Дар ин ҷо ӯ харгӯшҳои хурду бузург ва навзодро аз ҳам ҷудо нигаҳ медорад. Ҷонварони навъҳои гуногун ва маҳаллӣ ҳастанд. Хубии харгӯшони маҳаллӣ дар он будааст, ки кам бемор мешуданд. Ба гуфтаи Ҷурахон, аз 2 то 5 кило гӯшт медиҳанд. Мо камкам ҳамияи бекорӣ харгӯшпарвар ай вақт ши доштем, як вақт парфтем, бо бекор кишидем, бо даст гирифтем ҳамира, барое ки як маҳсулоте ки не овозат метан, не ҳеҷ чиз, тинҷ как як бор авқот шудӣ то бегар як хел вақт мехӯрам, меиста. Ина маркаи ма фақат маҳаллӣ мегирим, ки маҳаллӣ боз созай тари касал пасал, дору, укол пукол ма дидагӣ нестам. Соли 2022 дар вилояти Хатлон барномаи махсуси харгӯшпарварӣ қабул шуд. Ҳадафи барнома зиёд кардани саршумори харгӯш дар вилоят будааст. Давлат ҳам ба чанд нафар дар 2 соли гузашта 300 харгӯш тақсим кардааст, то соҳаро рушд диҳанд. Дар раёсати кишоварзӣ гуфтанд, ки мардум ҳам харгӯши зиёд мепарварад. Асосан дар бахши аҳолӣ бисёртар ба чашм мерасад, зиёда аз 15 ҳазор. Не ки барои рушд додани ҳамин барнома, рушд додани ҳамин соҳаи харгӯшпарварӣ бояд мо дар бахши ҷамъиятӣ ва хоҷагии деҳқонӣ саршумори харгӯшро зиёд кунем ва дар он ҳолат мо метавонем, ки рушди ҳамин соҳаро таъмин карда битонем. Дар бахши аҳолӣ вай аҳолӣ дар хонааш, дар ҳамин хонаи истиқоматии худшон парвариш карданд. Гӯшти харгӯш парҳезӣ ва дар бозор камчин аст. Хай парвариш мекунанд, аммо барои такрор истеҳсолкунӣ барои гӯшт истифода мебаранд. Ира гӯшти парҳезӣ аст. Гӯшти парҳезӣ барои касалиҳои дил бисёр фоида дорад. Нархи харгӯш дар бозор вобаста ба навъи он аз 50 сомонӣ сар мешудаанд. Ҷурахон мегӯяд, ки гоҳе харидорон аз хонааш гирифта мебаранд. Ҳукумати Тоҷикистон соли 2022 барномаи рушди соҳаи харгӯшпарварӣ то соли 2026-ро тасдиқ кард ва барои иҷрои он дар соли гузашта 300 ҳазор сомонӣ ихтисос дод. Аммо Ҷурахон ҳеҷ баҳрае аз ин барномаи давлатӣ набурдааст. Мегӯяд, ки дар гузашта чунин барномаҳо вуҷуд дошт ва гоҳе мурғу хӯроки онро мегирифт. Ҳоло фақат мустақилона корашро пеш мебарад ва мегӯяд, агар кӯмак дарёфт мекард, шояд шумораи харгӯшонаш зиёдтар мешуд ва дар рушди харгӯшпарварӣ саҳмаш ҳам зиёдтар мегашт. Ва хабари дигар ҳам дорем. Як шаҳрванди Тоҷикистон, ки бо қарори додгоҳ бояд аз Олмон ихроҷ мешуд, бо нишони эътироз дар фурудгоҳ чанд узви баданашро бо асбоби буранда захмӣ кардааст. Ҳодиса 13 октябр дар фурудгоҳи Франкфурт рух додааст. Ин ҷавони тоҷикистонӣ, ки бо далелҳои амниятӣ номаш фош намешавад, ба узвият дар гурӯҳи террористии Доиш айбдор мебошад. Ду манбаи огоҳ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, 13 октябр кормандони идораи муҳоҷират ва полиси Олмон ин ҷавонро ба фурудгоҳи Франкфурт оварданд, то ба Тоҷикистон ихроҷ кунанд. Вале баъди он ки ҷавон бо нишони эътироз шикам, даст ва пояшро захмӣ кард, ӯро ба беморхона фиристоданд. Ҳомиёни ҳуқуқ талош доранд барои ӯ вакили дифоъ пайдо карда ҷавонро ба кишвари сеюм фиристанд, афзуд як манбаи огоҳ ба Радиои Озодӣ. Рӯзи 9 октябр додгоҳи олии замини Рейн-Вестфалияи Шимолӣ баъд аз баҳсу баррасиҳои тӯлонӣ қарор кард, ки айбдоршавандаи узвият дар гурӯҳи террористии Доиш ба Тоҷикистон ихроҷ карда шавад. Дӯстони меҳрубон, 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён расид. Ташаккур аз якояки шумо, ки моро то поёни барнома тамошо кардед. Аммо агар хостед хабару гузоришҳои аз ин бештарро бихонед ё тамошо кунед, сомонаи мо озодӣ.тj ва Озодӣ видео дар Ютуб дар хидмати шумост. Ҳамин гуна саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол мебошанд. Фаромӯш накунед, фардо шуморо дар барнома боз мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳбон.